Ина Муҳаммад дар хобаш хест, холаҷонаш. Хеста буд, саҳар 6-да хестагӣ буд. Шириш додум, вай када. Витамин Д метимша. Д қатрагиам мечаконам. Д чакра мегӯянд, чӣ мегӯянд хали? Вақти хӯрок хӯрдан саҳар. Ози хестай хош ҳам шечаша дар иҷа мондагӣ будум, гирифта бозӣ кардиста. Ози даструвакоша бушуму авқотиш бутим, ози вайш метем. Витамин, вой, витамин гуфтестам. Творог метемша, ина хеле творог ина. Ҳаста бемевагиши қати фруктия ина. Севу банан буда бо ҳар хел фруктиё қатия. Ассалом, холаҷонои ман, сӯзен шумо бугӯ. Субҳ бахайр бугӯ, ман хестам. Ози даструвам мешум, мама мехӯрам. Ина Муҳаммади ҷуна даструвоша шустум, қоқиш кардум. Ози саракоша шона кунам. Салом алейкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ки ҳамагитон сӯзен, хубен. Муҳаммад ина сарша шона кардум, ози вай мекунем, авқотша метему. Муҳаммад ина авқотша хӯрда. Лав даҳанаш чазид. Эме вулум авқота хӯрдӣ, мама хӯрдӣ, бача? Мамаша хӯрда, кози игрушкоша резем, камтар бозӣ куна. Ба берунаш бирорем. Либосуша алиш накардам, тоқа памперсша бировардам, майка чиша шав пӯшонда будум, бутиша. Шав пӯшондам, тоза кутум, камтар бозӣ куна, вақте ба хоб равиш алиш мекунем. Чия? Э, апашкани, апакани, апаҷонкани, апа бугӯ. Апа бугӯ, бача. Апа, апа мега. Оз дидит шатем, дидит шатем, дидиди Муҳаммадатем. Ма дидит, ма дидита гир. Ма дидита гир, бозӣ кун. Гир дидита. Дарав дадаҳаш чизе биёвад дадаҳаш. Дандонош набуромада, дандонош ҳам хе ду вақт хорида, ғам ду чӣ кор кард, гизалагӣ мекардак. Ози хеле гизалагӣ намекунад, сахт шидаю набуроварда. Баъд витамини Д-ра ҳамун духтур мора гуфтак, тамошобини азиз, битенша. Витамини Д гуфтак, то сесолагира битен, бояд намехе битен, мега, намедонам. Д чакраги ҳам капла мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамтари метимша ҳар саҳар. Пешак шои кун мегӯ намеша. Хайнам хеле духтарак озма. Қати камтар бозӣ кунам, видеоро монтаж карда шумо мепартам. Муҳаммад авқоташа хӯрду бозӣ кардиста инҷа игрушкош қатӣ. Баъд, тамошобинони азиз, вай гуфтанӣ будум, ки ай Муҳаммада вақте ки таваллуд кардам, роддомда ай духтур гузашта буд. Духтур дахай ами ҳама ҷоша обследовать кардан, бигем, проверить кардан, дидан, ҳама ҷош соз, нағз буд. Ба хона ки омадам, инҷа да медсестраҳо меомаданд, медиданд. То як моҳа омада кӯдака нигоҳ мекарданд. Баъд як моҳа шуд ва гуфтанд, биёре дар учёт монед, дар ҳам поликлиника. Дар учёт мондем, детский поликлиника кӯдака. Баъд ҳамҷа гуфтанд, ки бо чӣ направление ҳуй карданд, ки полный бояд кӯдака бояд духтур гузаронем да. Баъд рафтем, гузарондем, чӣ направление ҳуй кардан, ҳамора гузарондем: духтури чашм, гӯш, УЗИ сар, УЗИ дил, баъд УЗИ инаи пушто почӯҳоша. Ҳама ҷошам хе вай кардем, обследовать карда будем. Ҳамаш нағз буромада буд. Хирург да вай карда буданд, направление кардан, хирургам дида буд. Баъдан бо невролога че намуда бурда будем. Ҳама ҷо ами чизе ки ҳуй кардан, ҳамаша гузаштем. Анализи пешоб супоридем, анализи хун, общий кровь вая супоридем. Ҳама чизош нағз буромада, соза. Анаку ҳозир фақат як моҳда як бор мебаремша, кило мекашанд кӯдака, баъдан вайша қадша мебинанд, бо саломатии кӯдака мепурсанд, ягон чи совет медиҳанд, тамом. Дига ҳами хе ҳозир вай накардастем, ягон бор хали бигем обследовать ҳама ҷоша дидан, не, як бор гузаронем, ҳамаш хубай гуфтанд. Ягон чи жалбара мо надорем, созаи кӯдак, худо ба шукр. Ана бофта як солагида ба фикрам бо як бори дига мегзарӣ амихе ай духтур. Ҳамон вақтҳо ҳамаша духтур авия видео карда будум, чӣ кардам, телефоном памятиш бошед, удалить кардам, ягонтае ки боша дар ин видео мемонам, дар ягон ҷош мебинен бо. Ина Муҳаммад бозӣ дорад, ҳамҷа игрушкош қадиқа бозӣ кунад, ба берун бирорумша балкон. Хурд шикамш сер. Як видео буда ҳам вақтҳо пеши духтури чашм рафта будем, ҳавая, тамошобинони азиз, мондум. Муҳаммад 3 моҳа буд иҷада. Мухаммад, посмотри. Тамошобинони азиз, даже вай мекунем ози. Макарон палав тайёр мекунам. Аз ина берон шуд гӯшт пиёзош. Инҷа давай кардам. Ина сабзиш тайёра майда кардагим ози мемонамша. Дарҷа брокколиву чи калкарам вай кардагим. Гирифтам ози мешум тоза мекунам барои Муҳаммад айра. Об да мечушонам метимша. Гулкарам, картошка, сабзӣ ҳамаша мечушонам. Баъдам хеле дар пеш мемонам, майда карда, ягон тарелкада майда карда мемонам, дар пеш мемонам, хуш гирифта мехӯрад. Барои Муҳаммад айра тайёр кардистам. Хеле тайёр шудам дар магазин ҳастай ку пуре карда мефурӯшанд. Вай хона дар тайёр кунӣ нақстар мегӯянд чи май магазин. Хай магазинам мо чанд бор додем шахшу хурд ва яму. Акози богуфтиста ки худам тайёр кунам ҳамин чизора тимуш. Гуфтам хеле макарон палав тайёр шуд, бо видео карда шумо нишон медиҳам. Ин сабзишам духтам, духтаро. Сабзиам духтам, хушро аралаш кунам. Камтар вай мекунамша. Даҳанша мепӯшонам, камтар бирён мекунем, баъдан макароншо мепартем, макарони дуруст қат мекунем. Палави. Ина духтаро сабзишам бирён шуд, ҳама чизош. Ҳозир обша мерезем, якам ои хунук мереземша. Ош меҷӯша ба макаронша. Косав мерезем бас. Макарони дарозам мекунам, майда кардам макарона, оз нишонтон медиҳам. Ҳа. Макарони немхи майдаш кардам, макарони дароз дароз майда майдаш кардам. Боз буҷӯша баъд меандозем макарона. Ина дӯстони азиз, брокколи қати свекла, свиная капуста мондум, гулкарам қати. Инҷа давай картошка қати сабзӣ ҷӯшидиста. Инҷа буша макарон палава дамша андохтам. Оли тайёр шуд, баъд мегирем. Бо мекашем нишонтон медиҳем. Ина брокколи қати свиная капуст тайёр шуда. Пилтара кишам алов шуда бу ҷӯшидиста майда майда таст пилтада. Иш ҳоли наҷӯшида, навакада ҷӯшида андромад. Макарон палавам ина ҳозир ҳуй мекунем, кани чӣ гап шид, дамш духта будем ку. Ман макарон палавам ошам хе болошта вай мепӯшонам. Даҳнак наистоса нақалта бо пакет. Ина макарон палав. Боз кани бисмиллоҳ гуфта кафгира гирем я исусуш кунем ку чӣ гапай. Ина макарон палав. Ҳоли савзӣ ва ёш дар таҳи аралашо накардам. Бисмиллоҳ. Хулоса ина михи омад, аз дар тарелка бардам, бо як бор сурат съёмкаш мекунам тона. Я даст мекунам вайш. Муҳаммад ҷунам хестак инаҳаш. Ай салом Муҳаммад ҷони ман. Ай хо хестак вайш додум, камтар об ҷӯш омадагӣ додумша. Ҳозир мамма мехӯла, мамма, а бача ҷони ман. Хестӣ? Қати апаш буди хестак ва коляскада оварданаш чи бишин. Ина духтаро макарона бардоштум, подписчико, тамошобини азиз. Ина михе омад макарон. Макарон палави мо ина михе тайёр шуда ва ба мо иштиҳои таом, кадоми хӯриса ба ваё ҳам иштиҳои таом. Баъд дастархона мебарем ша, дастархона оз духтарофтон сос камаша. Ина хеле духтарако. Ина духтаро авқоти Муҳаммада тайёр кардам, ина брокколиш. Сина камтар мандарин. Ҷуда об ҷӯш омада гирифтагимша, камтарак ямаи оба намехӯра камтар. Ози амёра метимша, ки якум бор ози додистам ай авқот кани чихе мехӯра. Монумша кани. Якум бор даи тарелка додистам, якум бор даи чиз. Ам хеле бигем. Фақат ранги хеле пуре када ай магазин мегирифтем бигем банкода тайёр ша. Якум бор ай додистам хеле када. Тарелкаш вай нав гирифтаги, иҷаш намедонам худашинам хеле хатак доштаам хе. Шуштум нарафт, ями худашам табдаст. Намедонам чӣ баки нарафтамуш. Хулосаам хебар Муҳаммад авқоча тим хай тамошобини азиз. Духтаро Муҳаммад хурд авқоча, қошиқати майдаш кардам. Ҳуҷаш сахтӣ буд, надодам ҳамин чизаша. Майда карда додам, ина брокколиам хурд, свекларам, мандаринам ба қошиқ майда кардам, овакоша додам. Ҷози бозӣ кардистака. Якум бор додам, хай нағз хӯрда, хушрӯ хӯрд, хеле бигем нозу вай накардак. Нормально хӯрд. Тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳаминҷо ба охир мерасонем. Хайр, дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон боша. Худо хоҳад, иншоалло, соқу саломат бошем. Бо влогҳои нава интизор бошед. Насиб, иншоалло, баъди влог ягон рӯз пас бо влоги нав мепартомтон. Дар ҷа боша суратҳои ҳафтмоҳагии Муҳаммадаам хеле сурат гирифта будам. Дар охири влог мондум барои шумо, тамошобинони азиз, ина тамошо кунед. Бори дигар хайр, Худованд нигаҳбонтон боша. Ҳамагитон дар паноҳи Худо бошед.